Зарина 7 тақсим 10 соат ҷавгонбозӣ ва 4 тақсим 15 соат шохмотбозӣ кард. Зарина ба ҳарду бозӣ чанд дақиқа сарф кард. Яъне соатҳо дода шудагиянд аз ҷиҳати касрӣ, онҳоро бояд ба дақиқа гардонем. Аввал биёед чӣ дода гия ба мо? 7 тақсими 10 соат 7 тақсими 10 соат дода шудааст. Ва ин ба ҷавгонбозӣ ва 4 тақсими 15 соат ба чӣ дода шудааст? Ба шохмотбозӣ. Ҳамагӣ чанд дақиқа сарф шуд. Аз ҳама роҳи осон барои ин саволро кор кардан соатҳоро ба дақиқа гардондан дар кор. Чӣ қадр ба дақиқа гардонем? Яъне як соати мо чанд дақиқа буд? Як соати мо чӣ қадр ки мо медонем? Ин баробари 60 дақиқа аст. 60 дақиқа аст. Яъне ҳамин соатҳоро ман бояд ба 60 зарб кунам. Ба 60 зарб мекунам ва ба ман вақти сарф шуда аз ҷиҳати дақиқа медиҳад. Вақти мо ино зарб мекунем, ёб кунем 10 ва 60 ино ихтисор мешаванд. Чанд мешавад? Инҷа 6 мемонад. 7 кара 6 42. Ин 42 дақиқа, яъне 42 дақиқа барои чавгонбозӣ сарф шуд. Ва инро агар кор кунам, ин ҳам ихтисор мешавад. 4 мемонад. 4 кара 4 16, яъне 16 дақиқа ба шохмотбозӣ сарф шуд. Ва дар умум чанд дақиқа сарф кард Зарина барои бозиҳо? Ҷамъ мекунем. 42 ҷамъи 16, яъне баробари ба 58 баробар мешавад. Яъне ҷавоби 58 шуд. Шумо метавонистед соатҳоро ҷамъ карда баъд дар охир ба дақиқа гардодан, ё ин ки дар аввал ба дақиқа гардон баъд ҷамъ кардан. Фарқаш нест. Кадом роҳ барои шумо осон бошад, ҳамон роҳ албатта ки истифода баред.